Hello Barca World. дар бисёр кишварҳо мавсими нави футбол дар марҳилаи оғоз мебошад, аммо дар Испания ҳанӯз танаффуси пеш аз мавсимӣ идома дорад. Пеш аз оғози бозиҳои Ла Лигаи Испания, ки то оғози он ҳамагӣ чанд ҳафта боқӣ мондааст, дастаҳои Барселона ва Реал Мадрид таваҷҷӯҳи мухлисони футболро ба худ ҷалб карданд. Эл Классикои навбатии имрӯз 24 июл соати 8 бо вақти душанбе дар варзишгоҳи Элиджан дар Лас-Вегаси Амрико баргузор шуд. охирин Эл Классико, ки ҳамаро ба ҳайрат гузошта буд, бо ғалабаи бузурги каталониҳо ҷамъбаст шуда буд. ғайр аз ин касе гуфта наметавонад, ки бачаҳои каталонӣ ба ин ҳисоб сазовор набуданд, чунки даста рафти бозиро ба хубӣ идора мекард. ҳама ин пеш аз ҳама заҳматҳои Хави мебошад. Респект бояд ба ӯ карда шавад. ин рӯзҳо дар хотираи мухлисон ба хубӣ мемонад, зеро чанд рӯз пеш дастаи каталонии ҳамлавари Баварияи Мюнхен Роберт Левандовскиро харидорӣ карда буд. дар 34 бозии чемпионати Олмон Левандовски 35 голу 3 партофти головар кардааст. ғайр аз ин бо ассистҳои зебо дар Лигаи Чемпионҳо номи худро сабт кардааст. агар соли гузашта касе ба Бензема барои ҷоизаи нишондани беҳтарин рақобат карда наметавонист, пас марҳамат, рақиби сазовор барои ӯ пайдо шуд. хулоса ҳамагон мунтазири дебюти зебои ӯ муқобили рақиби асосии Реал Мадрид буданд. пеш аз бозӣ маълум шуда буд, ки ҳамлавари асосии дастаи шоҳона Ҳоҷӣ Карим ва сутуни устувори хатти ҳимоя Карвахал дар ин бозӣ иштирок намекунанд. то куҷо набудани онҳо ба натиҷаи бозӣ таъсир расонд, баъд аз чанд лаҳза бо ҳам мебинем. аз шумо чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. ҷоятон хуб аст? оғоз мекунем. футболи калон рӯзҳои наздик дар рӯи экранҳои телевизионҳо меояд. пазмони футболи аврупоӣ шудед? пас аз ҳоло метавонед бозиҳои дӯстонаи тими писандидаатонро тамошо кунед. ногуфта намонад, аз хизматрасониҳои шарики мо ягӣ истифода баред ва бозиҳои футболиро ҷолибу диданӣ кунед. дар ягекис регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди BarsaTG. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. аввалин Эл Классико дар мавсими нав ба қайд гирифта шуд. ҳайати асосии дастаи каталонӣ пеш аз шурӯъи бозӣ чунин буд. дарвозабон сутуни устувори даста Тер Штеген, ҳимоятгарон Алба дар канори чап, Кристенсен ва Гарсия дар марказ, Араухо дар канори рост. дар хатти нимҳимоя Педри ва Гави дар ду канор ва Бускетс бошад дар марказ. дар ҳуҷум Фати дар канори чап, Левандовски дар марказ ва Рафиня дар канори рости майдон ҷойгир буданд. Левандовски аввалин бозии худро дар ҳайати Барса муқобили Реал Мадрид баргузор кард. пеш аз ҳолатҳои бозиро гап задан, сараввал ба статистикаи бозӣ нигарем. рафти бозӣ ва контроли тӯб баробар буд, вале агар ба зарбаҳо дар умум ва зарбаҳои дақиқ ба дарвоза нигарем, Реал Мадрид ягон маротиба дари хонаи Тер Штегенро назадааст. инҷо савол ба миён меояд, ки яроқи Реал Мадрид корношоям шудааст ё хатти ҳимояи Барселона пурзор шудааст. бозиро шогирдони Хави хело фаъолона оғоз карданд. агар 20 дақиқаи аввали бозиро нигарем, ҳолатҳои хуби голзаниро Фати дошт, вале кораш на он қадар омад кард. Левандовски низ кӯшиши зарба заданро кард. чӣ хеле ки дар наворҳои қаблӣ гуфтем, Барса рақибро дар қисмати худаш пахш мекард ва бо прессинг тӯбро ба идораи хуб мегирифт. мухлисон барои дидани гол дуру дароз интизор намонданд. маҳз бозии хуби шогирдони Хави ба ин оварда расонид Милитао дар назди ҷаримагоҳ партофти хато диҳад ва тӯб рост ба Рафиня рафта расад. ин бача ҳама таърифҳои моро сазовор будааст. бефикри зиёд зарба ҷониби дарвозаи Куртуа зад ва муваффақ ба кушодани ҳисоби бозӣ шуд. то анҷоми қисми аввали бозӣ Левандовски чанд кӯшиши дигар ҳам кард, вале ба фикрам бобои Анчелоти вазифадор карда буд, ки ҳама роҳи ҳамлаи Робертро наберагонаш маҳкам кунанд. дар қисмати дуюми бозӣ бозингарони тоза дар ҳар ду даста ворид шуданд. фаъолнокии Обамянг чанд маротиба ба чашм намуд, вале бозингарони хатти ҳимоя ягон камӣ аз ҳамлаварон надоштанд. гузаришҳои зебои Серхио Роберто ва зарбаҳои Балде низ олиҷаноб буданд. агар дар қисми аввал Рафиня қаҳрамон бошад, дар қисми дуюм барои ман Кесе бозингари асосӣ ба ҳисоб мерафт. ҳарчанду гол назад, вале чанд амалкарди назаррас ба қайд гирифт. лаҳзаҳои охири дидор варзишгоҳи гарми Лас-Вегасро якбора тафсонд. ҳолатҳои 100% голзаниро Дембеле ва Депай натавонистанд истифода баранд. дар баъзе ҳолатҳо гӯё Дембеле худро дар ҳолати слоумошн ҳис мекунаду аз ҳад зиёд ба фикр меравад. албатта рақиб мунтазир намемонаду тӯбро ба ҳар роҳ рабуда контрҳуҷум мекунад. умедворем дар бозиҳои баъдӣ ин гуна иштибоҳҳо камтар мебинем. Хави нисбат аз бозӣ қайд кардааст, ки қисмати дуюм нисбат ба аввал мушкилтар буд, вале мо вазифаи дарпешгузоштаи худро анҷом додем. мо инҷо барои ғалаба омадем ва ба мақсади худ расидем. дар умум аз бозӣ қаноатмандам, гуфтааст Хави. ба ҳама мухлисон ин ғалабаи муҳим муборак бошад. моро рӯзи 27 бозӣ муқобили Ювентус интизор аст. шуморо намедонам, вале ман бовар дорам, ки Левандовски дар ин бозӣ гол хоҳад зад. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед.
хайр.